салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар наҳори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгири шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин наҳори имрӯзаи мо 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раҳон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. яке мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2008, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка педашаш автомат дар имҷусои мошин гуфтааст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин бекамбудия, ягон ҷои задагӣ надорад, на панаваи мошин қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 72000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 481000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 112 12 90 91. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯши мои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш механика дар имҷосои мошин гуфтааст. дар состоянии беҳтарин қарор дорад. расход надорад. фақат мешини ҳай мекунед. документош 100% ҳамаи чиз 100% карочӣ қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 16000 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 107000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 37 34 34. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯши мои Hyundai Matiz мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотор 08, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар имҷосои мошин гуфтааст. состояниш нағз. кузов мотор ходовой коробка 100% масъала намехӯрад. автомата техосмотр октябри 2022. расход надорад. қарор дорад. ин мошин дар кони бодом. нархи мошин 23000 сомонӣ. ва рублиёзира гардонем 154000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 55 84 06. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯши мо Opel Vectra S мебошад ки соли бароришаш 2003, объёми мотор DVD, сӯзишвориш бензин газ, коробка педашаш автомат дар имҷосои мошин гуфтааст. мошин дар ҳолати олӣ қарор дорад. ягон камбудӣ надорад. иваз ҳам мешавад. бо ягон астраҷи ё сечкаи простои қатъи алиш мешавад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 39500 сомонӣ. ба рублиёзира гардонем 264000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 09 81 08. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.